салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародарон, имрӯза наворода 10 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинҳои ВАЗ 2107, 2110, Lada Priora, Matiz ва Opel Zafiraҳо мебошанд, ки бародаро дар комментари хоҳиш кардаги буданд. бародаро, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментаре нависед, ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номрои имо WhatsApp мо, ки дар рӯи экран мебурояд, сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯза бо хабар шавед. бародаро, нархҳо аз 6500 сомон сар мешаванд. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем, ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон боша видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилиста кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилиста карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. бародаро, дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза рафтем. ВАЗ 2107 соли барои 2000 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8 куфтагиай. коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникии мошин қарор дорад. мошин мега находуай, фақат мегири ҳай мекунӣ. сабаби фурӯхтан мега срочно пул лозим шудагиай. газу бензин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 6500 сомон мега. бо арзоншам мекунад. марҳамат бародаро, рақамош рӯи экран мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2107 соли барои 1998 сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 0.6 ай. коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега зури бада, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 7500 мега. бародаро, вариантҳои алширам ҳастай. марҳамат, рақамош рӯи экран мебурояд. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародаро, ҳамихе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номрои имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Lada Priora соли барои 2007 сӯзишвории танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.8 ай. коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин танҳо мега документош буд шудагиан. 3000 миличовка мега кор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 18000 сомон мега. бародаро, ахирон нархш буда, дигар арзон намешавад. марҳамат, рақамаш рӯи экран мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Lada Priora соли барои 2008 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтаринай. газу бензин кор мекунад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 25000 сомон мега. харидори аниқ боша, бо мега арзоншам мекунем. марҳамат, рақамаш рӯи экран мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2110 соли барои 2005 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 куфтагиай.
коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳо тонировкаҳош 4 моҳаи дига муҳлат доранд. Дискҳо размери 15, аккумулятори нав, састаниш мега зури бадай бародаро. Срочно пул дар кор шудагӣ, ба ҳамин хотир мега фурӯхта мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 18500 сомон мега, бо арзоншам мекунад. Марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. Занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 2110 соли барои 2003, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.5 гуфтагиай. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин састаниш хуба, ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 15000 сомон мега, бо арзоншам мекунад. Бародари вариантҳои алишерам ҳастанд ки ба ягон 2107 ёки 2106 қатъиам алиша мешавад. Марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. Занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоҳои моро дар имо ватсапатон падилита кунед. Раҳмат бародаро барои дастгириятон. Daewoo Matiz соли барои 2001, сӯзишвори газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1 гуфтагиай. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин састаниш беҳтаринай, мақсад ки таксӣ мега задагӣ нестай. Документош буд шудагиан тамом. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 14000 сомон мега. Охирон нархш буда бародаро. Марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. Занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Matiz соли барои 1999, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.2 гуфтагиай. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Раднои краска, салон тоза, ходовой мотор ҳамаш мега 100%. Кам расхода, газу бензин кор мекунад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 17500 сомон мега. Харидори аниқ боша бародаро, бо арзоншам мекунад. Марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. Занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Zafira соли барои 2006, сӯзишвори танҳо бензин, кузов минивен, объёмаш 2.2 гуфтагиай. Коробка передачаш автомате дар ҳолати вагони бародаро мега мошин қарор дорад. Састаниш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. 4 та баллони пачка. Документош то моҳи марти 2023 муҳлат доштанд. Электропакет, кондитсионер, мултирул, полни мошин ҳама қоидавия, ягон камбудӣ ва расход надорад. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 65000 сомон мега, бо арзонам мешавад. Вариантҳои алишерам ҳаста бародаро. Марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. Занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Zafira соли барои 2007, сӯзишвори танҳо бензин, кузов универсални, объёмаш 2.2 гуфтагиай. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати вагони бародаро инашам қарор дорад. Мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. 4 та баллони нав, мултирол, монитор ҳаст. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 64000 сомон мега, бо арзоншам мекунад. Марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. Занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед.
бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастгирд кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилисия кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилисия карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. бародаро, дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хайр то видеоҳои оянда.